агентии об ва ҳавошиносии кумитаи ҳифзи муҳити зисти тоҷикистон рӯзи 8 июни соли 2023 бо нашри як огоҳӣ дар сомонаи расмияш хабар дод ки рӯзҳои 8 ва 2 июни соли ҷорӣ воридшавии ҳавои гарм аз қисмати ҷанубу ғарб ба қаламрави ҷумҳурӣ боқӣ мемонад. дар ин рӯзҳо ҳарорати ҳаво рӯзона дар бештари ноҳияҳо баланд мешавад. дар вилояти хатлон то 38-43 дараҷа гармӣ, дар ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ ва вилояти суғд 35-40 дараҷа гармӣ пешгӯӣ мегардад. бо сабаби шиддат гирифтани шамол аз самти ҷанубу ғарб ба суръати 15-20 метр сония аз 9 то 12 июн дар аксари ноҳияҳои вилояти хатлон ва ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ чангу хокбориш пешгӯӣ карда мешавад. инчунин бино ба пешбинии ҳавошиносон саҳнаи 10-12 июн ба минтақаҳои водигии вилояти суғд дохил шудани чангу ғубор яъне хокбориш аз эҳтимол дур нест. кумитаи ҳолатҳои фавқулодда низ ҳушдор додааст ки болоравии дамои ҳаво сабабгори об шудани пиряхҳо мешавад ва ин метавонад сатҳи обро дар рудхонаҳо боло барад. ба ин далел дар рӯзҳои оянда эҳтимоли омадани селҳо дар маҳаллу минтақаҳои мухталифи навоии тобеи марказ, вилояти хатлон ва суғд зиёд аст. тавсияи кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар ин рӯзҳо аз нурҳои мустақими офтобӣ дурӣ ҷӯед, дар тан либосҳо аз матоъҳои табиӣ дошта бошед, бештар об нӯшед, бачаҳоро дар воситаҳои нақлиёт нигоҳ надоред, шахси гармозадаро зуд дар соя хобонед, дар ҷое ки шамолрас бошад. баъзан лозим меояд нафаси сунъӣ диҳанд.